Муҳаммад Абдуҷалилзода қаҳрамони феълии кишвар дар вазни 81 килограмм мебошад. ӯ имрӯз якҷо бо дигар ҷудокорони ҷумҳурӣ дар машқҳои дастаҷамӣ ки аз ҷониби Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ташкил шудааст тамрин дорад. Муҳаммад ба чемпионати ҷумҳурӣ оид ба ҷудо миёни калонсолон ки рӯзҳои 11-12 феврал дар шаҳри Душанбе доир мешавад омодагӣ дида истодааст. من سال گذشته در چمپیونات جمهوری تاجیکستان اومد به جودو اشتراک کردم و سزاوار جای اول گشتم و همین دست جمعانه‌ای که می‌بینید ما رو در اینجا جمع آوردن چون که یک هفته بیشتر از مسابقه جمهوری تاجیکستان ما معلم ژاپنی که در اینجا حضور دارند با اون که تمرین‌های خود را گذرانده ایستادیم. تمام سعی و کوشش‌هایمان را داده ایستادیم که در این مسابقات باز هم نتیجه اول رو سزاوار داشته. در مسابقه بین المللی که بعد از جمهوری تاجیکستان ما را انتظار است در آن جایها نیز پرچم عزیز دولتمان را بلند داریم. имсол дар чемпионати Тоҷикистон иштироки зиёда аз 250 варзишгар аз гӯшаву канори ҷумҳурӣ дар назар аст. барои таҳрезии системаи нав дар сохтори ҷудои кишвар, сайқали маҳорати варзишгарон ва омода сохтани онҳо ба мусобиқаҳои байналмилалӣ мутахассиси ҷопонӣ Тамура Тори ба ватани мо даъват карда шуд. Тамура Тори айни замон бо ҷудокорон ошно шуда, ба қавли худи ӯ дар онҳо ояндаи хубро мебинад. ман аллакай бо баъзе аз ҷудокорони тоҷик ошно ҳастам. бо бархе дигар дар гран-при Португалия будем. бо боварӣ гуфта метавонам ки Тоҷикистон дорои ҷавонони болаёқат аст. фақат онҳоро бо роҳи дуруст тамрин додан лозим. вазифаи ман дар сатҳи баланд омода сохтани мунтахаби Тоҷикистон ба гран-при Душанбе мебошад. кӯшиш мекунам ки вазифаи дар наздам гузошташударо ба хубӣ иҷро бинамоям. албатта чемпионати Тоҷикистон ин як марҳилаи омодагӣ ба мусобиқаи гран-при ба ҳисоб меравад ки ин мусобиқаи байналмилалӣ моҳи июн дар Душанбе сурат мегирад. бо бовари комил метавонам гап задам ки мо қариб 90% тайёрии мо барои ҷумҳурӣ мо омода ҳастем. барои ҳамин мо мақсади мо дар сатҳи баланд гузарондани чемпионати ҷумҳуриявӣ ва омодагии мо барои гузарондани гран-при Душанбе ки моҳи июн баргузор мегардад тайёр ҳастем. макони баргузории мусобиқаи қаҳрамонӣ қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии Душанбе интихоб шудааст. дӯстдорони ҷудо метавонанд ба таври ройгон омада рақобатҳои ҷаззобу диданиро аз наздик тамошо намоянд. телевизиони варзиш низ мустақиман инъикоси чемпионати Тоҷикистонро ба роҳ мемонад.